чанд рӯзи охир дар интернет ҳамин хабари фейк ине ки паҳн шуда ва пайваста боз ине ки тақсим мешавад дар саҳифаҳои гуногун ва аввалтар аз ҳама ман сипос мегӯям барои пазируфтани даъват ва баъдтар биёд аз ҳамин хабар шурӯъ кунем ки чаро маҳз шахси шумо чаро маҳз номи Азия Плюс он ҷо аст ба назартон? Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ассалому алайкум дӯсти азизам. Ман гумон мекунам ки акун вақте ки шумо машҳур мешед, вақте ки шумо як шунохта мешед, чеҳраи шумо чеҳраи шунохта ҳаст, бо ҳамон соҳаба шумо ҳамчун эксперт гап мезанед, баъд аз ин ҳама мехоҳад истифода барад. Аз ин ҳама мехоҳад истифода барад ва ҳамин хеле як гурӯҳ одамои пайдо шудаги ҳастанд ки ҳозир ман хато накунам, ман машини гуфтанам метавонам одамон, ҳамон одамое ки мисол истифода мебаранд аз одамоне ки дар ҳамин соҳа мутахассис нестанд ё ки кам информатсия доранд.